аз ҷониби ҳамаи хоҷагоҳии хурду бузурги шаҳри Турсунзода намоиши техникаву олатҳои кишоварзӣ баргузор гардид. Бояд гуфт ки аз тарафи хоҷагоҳии кишоварзӣ зиёда аз 200 адад техникаву ба кишти баҳорӣ омода гардидааст. Дар рафти намоиш намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода аз техникаҳои кишоварзии хоҷагиҳо дидан карда қайд намуданд ки бояд кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри Турсунзода низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардонидани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд. дар асоси фармоиши вазорати кишоварзӣ ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода имрӯз дар ҷДММ терминали назди алюминий завод намоиши техника ва мошиноалатҳои кишоварзӣ ба намоиш гузоштем. дар шаҳри Турсунзода ҳамагӣ 1988 адад техника мавҷуд буда, аз он омодаи кораш 1200 техникаш омодаи кор мебошанд. тибқи дурнамои кишт дар шаҳр тракторои кишоварзӣ басанда аст. намояндагони раёсати кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода маълумот медиҳанд ки барои саривақт анҷом додани корҳои саҳроӣ ба таври зарурӣ сӯзишворӣ ва тухмиҳои босифат захира карда шудааст ва ҳамаи хоҷагоҳии хурду миёна барои иҷрои дурнамои нақшаҳо аз давраи тирамоҳу зимистон омодагӣ мегиранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид.